Хуб, дуруд ҳамватанои азиз, бародаро, дӯсто. Умедворам, ки якояки шумо хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланд ҳам бошед, дӯстои азизам. Муҳоҷирон асир шуданд ва камтарак дар бораи ҳамин соҳаи эмигратсия ва асир шудани мардими тоҷик, яъне шаҳрвандони Тоҷикистон, хусусан ҷавонон дар Россия мехостем суҳбат кунем ва баъд аз ӯ шумо метавонед, ки фикр назартона зери коммент нависед. Хуб, дӯстои азизам, мо мардуми Тоҷикистон имрӯз, ки шаҳрванди Россияем, гражданин Россияем, мо гуфта лоф мезадагии инсонҳо имрӯз гӯем, ки асири русҳо шиданд. Яъне русҳо ӯро маҷбуран, бигӯем, ки чӣ кор мекунанд? Меқапанд, мемонанд, намемонанд, ки бироянд аюҷа. Барои он, барои чӣ? Барое ки ту загранпаспорт надорӣ ва загранпаспорт ҳам наметан. Ва дар ҳолате ки як шаҳрванд, як инсон, яъне дута шаҳрвандӣ дорад ва дар ин ҳолат ва ӯ шаҳрванд ихтиёр дорад, ки бигӯем, кадом паспортша истифода барад дар зиндагиаш, яъне бимона ё беиста. Ва касе гирифтани шаҳрвандии Россияра, яъне ки ба он мақсад нагирифта буд, ки ман Россияда ҷанг шавам, ман мерам Россияра защищать мекунам, ҷанг мекунам. Мо солҳои 41, 45 мардуми Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Туркманистон, Армения, Озарбайҷан, бигем, ки бобоҳомон дастатишна рафта аз пушти рус ҷанг карда ва имрӯза Россияе ки меган лоф мезананд ва саҳми ҳар як миллатҳое ки зикр кардам ҳаст дар иҷа. Яъне мо, яъне ки ҳамон ҷое мерем, ки моро ҳатто ки мо эмигратсия гуфтан дар худмона ура забономон набояд бигарда. Яъне ки нодуруст аст, ки мо бигӯем, ки мо эмигрантем. Барои чӣ? Барое ки мо ҷоеро ки бобомон обод кардагӣ аст, ҷоеро ки бобомон саҳм гузоштагӣ аст, мо имрӯз мерем дар ҷои бобомон, ҷое ки бобот кардагӣ ҷо аст, бобот освободить кардагӣ ҷо, ту мерай кор мекунӣ. Имрӯза мисол гирем, налог, хай, бале, ҳамаи давлат налог дора. Имрӯз дар бораи налогам ма ӯ рӯз суҳбат карда будам, хусусан як бор ӯ рӯз мегӯм, як бор суҳбат карда будам, ки имрӯза патенте ки придумать кардагӣ, дар ин бора гап задагӣ ва бо лозим шава як бори дига мегӯм. Ин як налог аст дар асл бигирем, танҳо мора кор кунем накунем, у налога месупорем. Яъне ту дар территорияи Россия ҳастӣ, бояд моҳона ту 5-6 ҳазор рубл, яъне ки 50 доллар моҳона бояд биспорӣ. Ту кор мекунӣ, намекунӣ, не имеет значение аст. Ай ҷои кор барои ту коғазам наметан ва ки ту кор карда истодӣ. Мисол гирем, ина дар Аврупо айни ҳол, мисол, ман кор намекунам, намеспорам налог, баръакс ман аз давлат кӯмак мегирам. Агар ира официально налог гуфта шумо да спорен, дар ин ҳолат шумо дар бисёр чизҳо, бигем, медицинский страховка ва ғайра ва ғайра чизҳода, шумо ҳамчун шаҳрванди ӯ Россия ҳақ доред. Шуморо аз ҳамин ҳақ маҳрум карда, налог нагуфта, патент гуфтагӣ аст на номи амура. Просто шумо аз ҳаққои инсонии худтон маҳрум шед ва стандарт 5 ҳазорӣ чӣ кор кунед, бояд супорен ура. Шумо кор мекунед, намекунед, шумо ки дар Россия дуромаден, бояд 5 ҳазорӣ супоред. Яъне ин чизам, бигем, ноқонунӣ ҳаст. Аз рӯи агар қонун бигирем, ин чиз бисёр ноқонунӣ аст. Хоб, дар ин масъала бармегардем баъд ягон рӯз ба ҳазур. Ман барои шумо ҳам ҳамин системаи налога, бигем, ки гап мезанам дар бораи Россия, ки чаро ин кора кардан, аз шумо пул кор кардана. Имрӯза суҳбати мо саре, гӯем, ки Заложник, эмиграционный заложник рафта истодааст дар Россия. Сабаб, яке аз сабаби ин чиз на ҳамара ҷанг равон кардан аст, на ҳамара ҷанг равон кардан аст. Албатта, ки ӯ наметавона дар уҷа будаги 2 миллион тоҷика бигира, бигем, ё 1,5 миллион ё 1 миллион тоҷике, ки шаҳрвандии Русия дора, ӯра бигира, 1 миллиона роӣ куна ҷангда. Албатта, ки ин кора наметавона бикуна ба ягон стандартам, ба худи ему Россияра бизанан, чапа кунам, ӯра роӣ карда наметавона 1 миллион тоҷика дар ҷанг. Сабаби асли дар иҷа экономика ҳаст. Экономика ӯ чизе ҳаст, ки имрӯз Россия аз даст дода истодааст. Ҷои кор, бигем, ки корда одам нест, заводҳо, фирмаҳо, сохтумонҳо ва ғайра, чизҳое, ки имрӯз доранд, бигем, монда истодааст. Сабаб, амо муҳоҷиро дигар нарафта истоданд, кор накарда истоданд, яъне ҳамон нарасида истодааст қувваи корӣ. Ва ӯ одамҳое, ки паспортҳои Россия доштанд, онҳо метонистанд, бигем, Корея бираванд, онҳо метонистанд, ки ягон давлати дига бираванд. Бисёр давлатҳое, ки метавонанд раванд, кор кунанд. Барои ҳамо ӯ инсонҳо гирехта аз уҷа уже дигар тарафҳо рафта истоданд. Ва имрӯз мо мебинем, ки бисёр Европа омада истоданд кор кунӣ, мардуми Тоҷикистону дигар инсонҳо, бигем, ки имрӯз Европа омада истоданд барои кор кардан. Россияра тарк карда рафта, паспорти русиша партофта, Аврупо омада истанд кор карда. Ино маҷбур қапида истоданд қувваи корира, ки беста тамом, ту биромада наметавонӣ аз ҳудуди Россия, балки барои попытка кардан биромадан ба паспорти тоҷикии ту, бигем, ки тура чӣ кор мекунанд? Ҷарима мекунанд, штраф мекунанд ва бармегардонанд. Танҳо ту ба паспорти Россия сарҳада метавонӣ тарк кунӣ. Бибинед, ин аввалин нишонае, ки инсонҳо паспорти тоҷикира аслан паспорт ҳисоб накарда истоданд. Ва имрӯз мо мебинем, худи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам, яъне, барои ин чизҳо ягон эътироз, ягон гап, бигем, ки ягон нота ба мо чизи давлатӣ, ки шаҳрванди Тоҷикистон ҳаст, яъне мо двойное гражданство. Вақте мо имзо кардем, вақте мо имзо кардем, ки яъне мо шаҳрвандомон тарафа шаҳрвандӣ гирифта метавонанд, дар он ҷо омадагӣ нест, дар ҳамун коғаз, ки баъд аз гирифтани Россия бе иҷозати загранпаспорти Россия Россияро тарк карда наметавонад ӯ шаҳрванд гуфтагӣ гап омадагӣ нест дар уҷа. Ва метавонад Тоҷикистон нота ва талаб кунад аз ҳаққи шаҳрвандош, ки битонад биброянд, бираванд. Имрӯз шаҳрванди Тоҷикистонро гӯспандворӣ асир гирифта истодааст. Асиранд, воқеан асир шиданд шаҳрвандои Тоҷикистон. Аммо Тоҷикистон бошад, даҳанаш мут кардагӣ, ҷиқидагӣ ва садо баланд карда наметавонад. Ина мегӯянд, ки шаҳрванди Тоҷикистон амн ҳастанд, амният ҳастанд, бехатарӣ аст. Дар хати паспорти Тоҷикистон навиштагӣ аст, ки дохил Тоҷикистон, берун аз Тоҷикистону шаҳрванд, ки шаҳрванди тоҷикистонӣ дорад, дар ҳимояи ватан қарор дорад. Имрӯз рус, яъне, туф кардагиаст дар паспорти, загранпаспорти Тоҷикистона, яъне ӯ иҷозат наметавад, бигем, ки ӯ буброя бирава. Чӣ хел бигем, шаҳрвандои Тоҷикистона, ки, бигем, шаҳрванди Русия гирифтагӣ ҳастанд, яъне шаҳрванди тарафа доранд, имрӯз Россия полноправно, бигем, полный рост хозяйничать карда истодааст, ки ё гӯсфандои ман хо мекишам, қурбонишон мекунам, роҳӣ мекунам. Раб, раб мегӯянд ку, ғулом. Воқеан мо мегӯем, ки мо ғулом ҳастем, мо раб ҳастем дар ҳудуди Русия. Ва одамо мегӯянд, ки не, мо нони ҳалол мехӯрем. Ина нони ҳалоли хӯрдагитон, оқибати нони ҳалоли хӯрдагитон, яъне, чӣ шид барои шумо? Ягон кишвара шаҳрвандша қапида истода наметавонанд, агар чи узбекистонӣ дар уҷа гражданин боша, чи қирғизистонӣ агар гражданин боша, чи қазоқистонӣ агар гражданин боша, ягон тай ура қапида истода наметавонад, беғарз аз тоҷик. Яъне тамоми зулми Россия болои тоҷик аст, фақат, фақат тоҷик бесоҳиб, бигем, бераҳбар. И ҳам мардуми Тоҷикистон аст, ки имрӯз Ҳар чӣ хоҳам болои сари тоҷик, тоҷикистонӣ Русия тасмим мегирад. Тамоми парлумони Русия имрӯз тасмимошон фақат болои сари ҳамун 2 миллион эмигрант аст. Дигар кор надоранд. Уҷа жопада даромада рафтагӣ аст зиндагишон, жопада газ надоранд, мардумаш хӯрдани нон надоранд, азоб дазадагӣ ҳастанд, транспорто, раҳо, заводо ай кор биромада истодааст. Парлумони Россия фақат дар болои мигранти тоҷик тасмим мегирад. Мефаҳмед намера? И аз ҳама мушкилии калоне ки имрӯз мо гирифтор шидагӣ ҳастем. Парлумони Тоҷикистон ҳам дар болои иммигрант тасмим мегирад, парлумони Россия ҳам дар болои иммигранти тоҷик тасмим мегирад рӯзи дроз. Во дигар ақл ки ҳамин бошад, дигар чӣ кор мекунӣ? Ҳамун инсонҳоро ақлошон бигем ҳамида мераса, яъне аз ин зиёд дигар ягон чизи дигарда ақли ӯ намераса. Мо ақлшон мерасидагӣ чиз, ақлшон мерасидагӣ чиз ҳамин қадар аст. Яъне имрӯз шаҳрвандои Тоҷикистон чӣ кор кардан? Бигем ки асири урус шидан, асири урус шидан. Ва мо мебинем Тоҷикистон ҳадди ақал ғайрати нота кардан накарда истодааст ки давои Тоҷикистон чи аст дари давои урус, давои Тоҷикистон чи аст. Як инсон як шаҳрвандӣ гирифт, метавона асири ӯ кишвар бошад. Тем более мо двойной. Оё Тоҷикистон метавона биброра коғаза нишон бита ки он коғазе ки Тоҷикистон подпись кардагӣ ҳаст, дар уҷа омадагӣ ҳаст ки мисол гирем як шаҳрванди Тоҷикистон баъди двойной гражданство гирифтан бе паспорти загран аз як кишвар ба як кишвари дигар ҳақ надора рафтан, дар ҳолате ки ин паспорти дигарам дорад, ин паспорти дигарам дорад. Метавона Тоҷикистон доказат кина ира бароварда, метавона Тоҷикистон дифоъ кина. Ку метавона Эмомалӣ инаи даф гап зана ки бига ки вы какое право имеете держать заложник таджиков? Метавона и гапа гап зана. Пеши Путин да дастошай тари-тари када, бигем ки чӣ када буд ку? Хича уважайте нас, мы вас уважаем, вы нас не уважаете. Мы хотим, чтобы вы нас уважали. Ку, бихе гап за ку уважали кунатра? Ё уважалит мекуна, ё уважалит, ё туфтелажалит мекуна. Ку бихе гап за? Чаро тоҷик заложник меғалта дар дасти рус? Дар кадом имзотони чиз омадагӣ аст? Пас бигирен ин шартноматона қатъ кунем партоени шаҳрвандитона, ки дар ҳолате ки урус дигар паспорти тоҷикиро признават накарда истодааст, заграни тоҷикиро дигар признават намекунад. Мега ман задагим заграни тоҷикита, ту бояд урусиро бигӣ баъд бубро. Значит, и тараф полноправно требовать дора ки кадоме ки шаҳрвандии Русияро гирифт, ӯ дигар паспорти тоҷикӣ дора, ӯ дигар мо ӯро дигар қабул намекунем. Ӯ паспортша, ӯ паспорт барои мо як туалетный бумага аст. Имрӯз паспорт ҳуҷҷати тоҷикиро урус бояд туалетный бумага баробар кард. Фақат метавонӣ ба русӣ сафар кунӣ, ба тоҷикӣ мо қабул надорем сафартона. Марҳамат, уважали кунаку, телефон ку Путинда, я вазелин бихарава, баъд телефон ку Путинда. Ӯ ки ту ки вообще-то шаҳрвандои Тоҷикистона ту заложник мегирӣ? Мо аз азал мегуфтем ва аз аввал мегуфтем ки Эмомалӣ Раҳмон ин сиёсатмадор нест, ин як ғуломи рус аст, ин сиёсата намефаҳмад сиёсат чи аст, ин даъво карда наметона аз чизе, ин гап зада наметона, ин заиф аст. И Эмомалӣ Раҳмон да я эзор я румол пӯшоне консерт барем бишноненеш, фақат консерт тамошо куна халос. И дипломати тоҷик фақат мара сир кардан, амнияти тоҷик мада зуруш мераса сир карданда террорист экстремист гуфта. Попробуйт куна гап зана, магарам дар кисашон вазилин бигирам баъд гап зананд дар масъалаи эмигратсия. Ку амнияти тоҷик ку гап за. Метонем духото мераса? Ё вазелинтон бихарам роӣ кунам. Не киёзи ай вазелин давна магазин секс-шопуй каген ку намҷа бигем интим масла ҳастай. Ай ҳамо бихарен интим маславу баъд Путина занг бизанен бигем ки ту чӣ кор кардести, чӣ ки хӯрдести? Ки ту Вася вообще-то, Вася? Ки ту? Ту ки заложник мегири тоҷикора? 2 миллион тоҷика заложник гирифтагӣ аст. 2 миллион тоҷик заложникан имрӯз. Гап мезанад, ҷанг мегӯен шумо, мегӯен Тоҷикистон дар шукрона кунем ки ҷанг нест. Дар ягон ҷанг дидагие ки 2 миллион заложник бошад. Дидагие? Надиде, на? Дар ҷанги Гитлер 2 миллион заложник набуд. Гитлер Сталинда 2 миллион заложник набуд. Бе ягон ҷанг 2 миллиона заложник гирифтагиай Путин. Баромадан аз сарҳад иҷозат намета. Васия, хеку габза, телефон ку, барона секс-шопу ишидагиай. Я интим гел биги, баъд занг биза. На всякий случай. Ами диди ки асабои Путин вайрон шид, дар болои қунут интимгела бирез, мулоим мекуна қунта. Дар намеёби баъд. Ё зарани нам резинкатона бигире, резиниша репетитсия кунед, баъд занг бизанем Путинда. Инами аҳвол аст. Инами Тоҷикистон, инами Эмомалӣ Раҳмон. Барои Эмомалиро раққоса дар кор аст. Барои Эмомалиро бигем, унамо чизе ки шумо дида истодем, инами чизҳо дар кор аст. Инами чизҳо. Эмомалӣ Раҳмон дар зиндагиш аз ҳақ ҳуқуқи тоҷик, тоҷикистонӣ дифоъ карда наметона. Наметона карда. Заифтарин инсони рӯи дунё ҳами аст. Метонистаги кораш иам ба баробари дигар инсонҳо истода тоҷик мекиша. Халос. Инаме қадар кор ай дасташ меояд. Тоҷика сир мекуна, тоҷика мекиша, тоҷика террорист мега, тоҷика экстремист мега, хоини ватан мега, ватанфурӯш мега. Коме ки агар дифоъ аз ҳаққи тоҷик куна, ӯ ватанфурӯш аст, ӯ хоин аст. Мебаранд зиндоншон мекунанд, қатлшон мекунанд. Инами чизе аст ки инами дида истодем. Ку гап зана, и қадар тоҷик таҳқир шид, тоҷик кишта шид, мурдаи тоҷика тоҷик бечора пул ҷамъ кардан роҳӣ карданд. Мазорҳо уишиданд дар Россия, тоҷикӣ мазор шуданд, киштанд. Охир даомад Путин заложник гирифт тоҷика. 2 миллион тоҷик заложники Путинанд, баромадан да ҳақ надоранд. Ай территорияи Россия баромадан да ҳақ надоранд. Мефаҳмед? Кишта мешаванд, штраф мешаванд, зиндон мекунад. Тамом, гирифти шаҳрвандира. Ана ки дальше ту бояд барои урус бимбирӣ. Барои урус ғулом шидӣ, бо барои урус бимбирӣ ту бояд. То ки урус зинда боша. Ҳамун шеъротона бихонед. Мо ҷон ба фано метем то урус зинда боша. Анам шеъротон агар ана бирем бихонем бисёр зур мешавад. Мо ҷон ба фано метем бугу то урус зинда боша. То шумо зинда боше наген дига. То урус зинда боша бугу. Дар сари мазори мо крест кашол куна урус зинда боша бугу. Бихе як шеър та бихона ки. Я ҳаёт шеър навиштем. Я ҳаёт бовар куд. Нами и дунё як чиз дора ку фаромӯш накунед. И дунё зурӣ. Тамом. Бечорара касе ҳурмат намекунад. Фаҳмидӣ? Зурӣ ҳурматат мекунад. Ҳичка ӯ дурӯғай ҳамаш. Ҳамаш дурӯғай. Бибироен кӯчада бибинен як одам либоси хуб дора, як одам либоси паст дора. Ку я либоси соз дора, автобус сувор шава, ама ай ҷош мехеза. Я либосаш чиркак бидро, я автобус да, як кас ай ҷош намехеза. Оддитарин чиз уровени зиндагии инсон аст. Зурӣ ҳурматат мекунанд. Фаҳмидӣ? Дори зурӣ ҳурматат мекунанд, надорӣ тра ҳеч ка ҳурмат намекунад. Ира фаромӯш накун. Ман бечораем, ман мазлумам, ман намедонам, мара ҳурмат кунен, уважайте нас, мы вас уважаем. Онау қазоқи приколо ҳастанд, як чизи Қазоқистон аст, прикол. Анами ҳамун уважайте, уважайте Раҳмоновда унамуро агар бибирен, монтаж кунен, бимонен, ганда зур мешава. Ӯ африқоӣ таритарӣ мекуна, баъд актёру анда қазоқ, ай қазоқ мепурсам, мега и чӣ мега? Переводчикш мега, ки шоҳ гуфтеста, ки мы вас уважаем. Ана ҳами Эмомалира ҳами гапша уважайте нас гуфтагӣ, гапша мы вас уважаем, вы нас уважаете, ана ҳамира баъд аз ҳамин амира бирида мондан дар кораинам тари кадеста, мы вас уважаем. Анами уважение шона бимонен дар ҳамҷа, кадоме бутона амура монтаж када бибирен, ам уважение шона бимонен, ам бисёр зур мешава. Ам уважение ш ҳеҷ ка ҳеҷ кара уважать намекуна. Ман ин амира чётко, ясно мегӯм: ягон инсон бечорара ҳурмат намекуна, мазлума ҳеҷ ка ҳурмат намекуна. Мефаҳми амира? Зур бош, любой инсон туро ҳурмат мекунад, любой инсон. Ма барои биҳишт, хотири Худо як каса эҳтиром мекунам, ма хубу, мара хотири Худо ҳурмат кунед, ё ҳамаш афсона, ё афсонаи шуморо заиф мекардаги афсонае аст, ки ба хотири Худо кадоми шуморо уважать мекунад. Ҳеҷ кас шуморо ба хотири ягон чи уважать намекунад. Ҳар инсоне туро уважать мекунад, значит, ту зурӣ. Мефаҳмӣ амира? 30 сол ғуломи рус шиден, рус ҳурматтон кард, кишт рӯзи дроз, даже животный гуфт, чурка гуфт. Шумо чӣ бадӣ карден? Стройкашона карден, кӯчаша руфтен, тоза карден, ҳама хизмати руса карден. Чӣ гирифтен? Чӣ гирифтен? Кӯчада милисаи рус шуморо дида гуфт, ки эй бача, ин инсоно кӯча тоза кардестанд, кӯчаруво ҳастанд, имрӯз ино ҳастанд, ки тозагии мо ҳаст, мо набояд инора, бояд ҷои хлеб, як чизи гарм бихарем, битем, ё барфҳои моро тоза кардеста, ки то ки очои мо, занакҳои мо ғалтида намбаранд дар ях, ира бибин гуфтара ҷош до омада шуморо бор карда бурда, пулотона кашидан гирифтан. Инай буд уважать и шумо. Диден уважать тона чӣ хел уважать и зур кардан шуморо? Кӯчаҳои уруса руфтен, дар ҷое ки урус бига, ки подожди, братан, они же чистые здесь, да, смотри, подметает, чтобы наши дети не заболели, чтобы мы чисто ходили. Ҳамита гуфтанд, омадан гирифтан бурдан отделда, издеваться тон кардан, чуркатон гуфтанд. Майли, майли, мо мегем дигарша. Хонае ки шумо сохта истоден, урус зиндагӣ дорад дар уҷа, ту зиндагӣ дорӣ? Хар вори кирпичша кашиди, стенаша зади, ҳамаша буд кади, дурунша ремонт кади, чор танга дод. Урус гуфт, ки подожди, эти мигранты для нас строят дом, чтобы мы жили, нельзя с ними так обращаться, гуфта. Мигапа гуспан вори бор када дар баррани гуфта, бо ина хеле калимаҳо қати баррани гуфта бор кардан гирифтан бурдантон, пулотона, пулои коркагитона ай дастон кашидан гирифтан. Ҳам хел буд ё не? Ҳамин хел буд. Ва ин ситуатсияро ман худам дидагӣ ҳастам. Ҳамин қадар хор шиден, нағз шиден, рафтем, баъзе уруса як кор гуфтагӣ бошад, дусе корша карден ҳамун пулишда. Ҳам хел буд? Карден ҳамин кора, дусе корша кардем дар ҷои як кори гуфтагиш. Ладно, это я помогаю, ладно, ма бачаи хубум. Кадомитона ҳурмат кард? Ҳами қанча бизана мардуми чечен, ҳами уруса дар сари сандалеш зада гаштестай ку, урус рих зада бо ҳурмат мекунад намура дар любой ҷо. Диден ягон кас, як урус ноҳурматӣ куна як чечена? Медонем барои чӣ? Барое ки чечен бачаи хуб нест. Мегираш ку, порнофилм съёмка ш мекунад дар уҷа уна урус хатӣ. Фаҳмидӣ? Барои нав милисаи урус чечена бибина, мегреза у тараф. Барои ҳамун урус чечен мешина дар двор, урусҳо мегрезан, мераванд у тараф, намешинанд дар ҷои бачаи чечен шиштагӣ. Медонед, и айрӯи хубишон нест, айрӯи ки достойный хичона ҳурмат мекунанд. Айрӯи зуришонай, и айрӯи зуришону ай тарса ҳурмат мекунанд, на ин ки ай бечорагишона. Агар урус бечорара ҳурмат мекард, аввал тоҷик узбека ҳурмат мекард. Барое ки бечоратарин кор мекардагӣ дар уҷа корҳои сиёро ҳамин тоҷик узбек мекунад. Яктатона ҳурмат кард. Ва чӣ паспорти русӣ дорен, чӣ паспорти дигар дорен, не имеет значения. Шумо қадр надорен дар уҷа. Қадр. Имрӯз заложникен, заложник. Неки уна ҳукуматтон. Марҳамат. Бихеза ку гап зана мардак боша. Бихеза ку гап зана, бага дар договори тари навиштагӣ нестай. Яъне шаҳрванд метавонад чӣ ба паспорти тоҷикӣ ҳаракат кунад, чӣ ба паспорти русӣ. Мо дар договор монира дорем. Биброрем ку? Биброр ку Эмомалӣ гап за? Бибро ку ҳукумати Тоҷикистон як нотабте ку гап за ку дар телевизион бибро. Ду худ мераса? Вот киен шумо. Самый зачумарный ҳукумат, самый зачумарный последний, ай шумо да туф хуб аст ки надромадеста боша, туф кунӣ мулоим мешава, медроя. Туф як кора буд мекуна. Не ки шумо ку ай туф даам ку пастен. Намидӣ? Тахтада мех надромадеста боша, туф кунам мехда, тахтада мулоим медроя. Шумо аз ҳамо туф даам ку қадр надорен. Чени туф хизмат ба ин миллат карда наметонед. Чени туф медонед намира ҳукуматдорои Тоҷикистон. Вот шумо киед. Шумо просто мусорен, мусор. Мусоркаен шумо. Ана ки ку биброя раққосотон, аки ку рақс кунен ак раққосо. Тоҷикистон ба пеш, ба пеш, ку биброя рақс кунен гап занен. Имрӯз ёбани заложникен, заложник. Дар ҷанги 41 45 2 миллион заложник набуд. Имрӯз бе ҷанг Тоҷикистон 2 миллион тоҷик заложник дар Россия. Фаҳмидед? Ана ки бишинед, ана ки рақс кунед. Ана ҳам дар пеш Путин рақс кунед, ҳам дар пеши Эмомалӣ рақс кунед. Дига ҳам рақс кардан бигиред. Ман барои ҳаққи тоҷикистоним гап мезанам, ҳаққи ватанам гап мезанам, бародарам. Фаҳмидӣ? Агар дар Тоҷикистон хар беқадр боша ку, пас будам ки ӯ хари Тоҷикистон аст, ба ман дахл дорад. Мефаҳмӣ? Ман намехоҳам Тоҷикистона, як тоҷикистонира дар як ҷо беқадр бибинам, дар як ҷо зачумарини бибинам. Стоя бимбир, чем аз ӯ на колени шиштанат. Яъне ман дар инаи чиз обидна аст. Номи Тоҷикистон дар ман дахл дорад, барое ки ман фарзанди ӯ сарзаминам. Ҳар гоҳе ки мебинам дар як ҷо як тоҷикистонӣ ҳаме аҳвол да мезана, мара дилам дар мекунад. Мо садҳо ҷо да мерафтем, рисковат мекардем, гап мезадем аз пушти ҳамватанмон. Мефаҳмӣ амира? Барои обрӯи Тоҷикистони обрӯи ма аст. Беқадрии Тоҷикистони беқадрии ма аст. Ман ина хеле эҳсос мекунам, ман ина хел бигем чӣ мекунам. Туф ба ҳукумати Эмомалӣ қатъи сохтагиш ки 2,5-3 миллион зану марда ғулом кард, муҳоҷир кард ва рақсон дар уҷа гудакоша. Мефаҳмед амира? Инаи чизаш аламовар аст. Туф дар Эмомалӣ Раҳмон ва кӯшиш кард ки ин миллата то ҳамин ҷа бигира биёра. Як борам аз ҳаққиш дифоъ накард. Солона 1000 тоҷик кишта шид дар Россия. Ҳамаира пинҳон карда дар телевизион Шабнами Сурайё, Фарзонаи Хуршед, намедонам дигар дигар рақсора мемонд. Як ҳукуматдор ку биромада дифоъ карда натонист. Туф дар рӯи хели ҳукумат, туф дар рӯи хели ҳукуматдор. Заифтарин ҳукумат аст, медонед амира? Мо барои чӣ мегӯем? Мо иваз кунем, мо фалониш мекунем одаме ки тоҷикда ба чишми бад нигоҳ мекунад. Дар дасти мо боша, о чобара дар қонун омадагӣ аст. Барои як тоҷик армияи тоҷика мехезонем. Бояд бихеза, дар қонун омадагӣ аст. Ку бибинем ку як кас ку тоҷика мераса. Паша паша аст, ақл надора, дух намекуна дар болои сари тоҷик бия бишина. Барое ки медонад, ки ай қафои нав як дона тоҷик, о нав 10 миллион тоҷик мехеза мея. Фаҳмиде? Унав ҳолатда тоҷик қадр мекунад. Дар унав ҳолат тоҷик қадр мекунад. Лекин айҷа тоҷика бикшана, полиция биқапа бирававу боқӣ монда, хай чӣ кор кунем? Хай ма гишна, хай мара нақапидайку, хай мара назадайку. Ҳамин кор дар Тоҷикистон ам я бачая та таблава мекуна, мегира, мерава. Хай вол бачаи мара Россия дайку наёмада. Чӣ кор кунем? Неки дух намекунен, чо бара се кас як қишлоқ медроя, хиёл мекунӣ дар қишлоқ ягон мард зиндагӣ намекуна, ягон инсон зиндагӣ намекуна, ама гӯсфандай мегӯй. Кадомиша хоҳай хонаш дуромада, дохили хонаш дуромада. Очо бара калтакшаб бикиш дуташа, дорш бикаш очаю тари бара. Мефаҳми амира? Жилет наку, дорш бикаш, бузш бикаш онашо бара. Ку дух кина биёя ма бибинам. Бихез, биҷанг, бимбир, бимбир бикиш. Бидона ки ту мекишӣ, ту мемриям, ту мекишиям, ҳар дишта тайёрӣ. Ку бибинем я аблава медроя пешат меоя. Яки ту заиф бошӣ, пидарраз бошӣ, кончини бошӣ, биброй мурдаи бача тай Россия биёра, шекрона ба пешво кунӣ ки мурдаш овардан, хай дар хок меспорем, тамом. Он айтро бар айтида мирғ хубай, барои тухмаш қутқут мекуна. Мирғ айтида хубай, барои тухмаш бибина ки набоша агар майникаш қутқут мекуна, майникша мекова. Куҷо шид майники ма гуфта? Ту фарзанда да дилат намесӯза. Мирғ айти хуб аст, тухма мекова. Мефаҳми амира? Фарзанда гӯсфанд вори бурдаста, шукрона кунем, хай давлат тенҷай, хай шукрона кунем. Имрӯз конечно болои сари ту мея ҳуҷум мекуна. Мефаҳми амира? Ман гуфта истодам, ма чизи бахшиданӣ надорам. Фарзанди маро аблава кардам, бурдан, яки ман бировардам, гуфтамаш бибро. Бачаҳоро подключат кардам, гуфт меброян, яки бачаам гуфт ки не, ака мерам. Ҳичи гап надорам, мерам. Тамом. Неки маъноиро надорам ман бахшидаги бошам. Ман аблава кардагиро пӯст мекунам, вақтиш мешавад. Пӯст. Просто пӯстш мекунам чихтакӣ. Медонед, ӯ чизе ки нест ки бачаи ман рафт хизмат, ягон кор кард. Проблема нест ин чиз. Ман мегӯм ку ман доимо ира мегуфтам ки бачам бира хизмат. Биза бира бачам. Мардакша оружия қатъиёт бигӣ. Мо накардем, мо пушаймон хӯрдагем. Мо имрӯз наметонем яроқ истифода бурда. Ман ин гапа мегуфтам, ман доим мегӯм, неки ман ихтиёр дода будам ки худиш бирава. Ман чизеро маҷбур намекунам дар оила. Гуфтам бира бачам. Неки маъноиро надорад ки бачаи ман рафт, аблава кардаги инсон, ӯ занако, ӯ занаке ки фурӯхт, ӯ занаке ки бурд аблавара хонаш, ӯ ҳукумата кор мекардаги, ӯ яке истодан, ӯ як қапида. Ӯ фикр накунанд ки ӯ халос шидагӣ ҳастанд. Тамом миссияшон буд чид. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Дар даҳанаш отшава арматур метиқима ӯра. Бисмилло. Ман ира шӯхӣ накарда истодам. Ҳамин қадаре ки бовар ку моркишиш мекунам очаюро бара. Бидона ки кира бачаша қапидагия, кида лезит кардагия. Ин маъноиро надора ӯ халос боша. Ӯ халос нест. Ман ҳамаша номша, фамилияша, адреса, гудакша, занша, ҳамаша бачаҳоро гуфтам ки будан ӯ чӣ будан, ҳамаша ман дар роҳӣ кардагиам. Киян, чиян, и ҷои халосӣ надора. Ма ӯ бевара ай поёнаш чангак медозам, кашол мекунам барои ин кора кардагиш. Ӯ дар ҳукумати Чкаловск кор мекунам, ман медонам ӯро. Хуб мешиносамаш. Гудакша мешиносам. Ман дар пешиш гудакша таҷовуз мекунам ки то ки бибина ба чишмош, баъд ман таи чатанаш чангак кашол мекунам ӯро. Баъд бибина ки кида лезит кардагиай ӯ инсон, кида оилашда чақашидагиай. Баъд на вақт баъд қадри ӯро мефаҳма. Ҳозир бигарда, ҳозир пака шанс дора. Пака зиндагӣ кардан бигира. Одих карда гаштан бигира ӯ. Оли коршона кардан бигира. Лекин ӯ фурсате ки вақт ба ман расид, ӯ вақт ҳеҷ ка пеши раҳи маро гирифта наметавонад. Фақат як чиз мегира. Худованд ҷон намегира ку, дигар ман ҷунбида наметавонам. Анаму чиз пеши раҳи маро мегира. Дигар ягон чиз гирифта наметавонам. Ягон чиз. Ман ира шумода гарантид метавонам ин чизда. Одамое ки лезит кардагӣ ҳастанд, не за что. Кадомиш ки дастпишкаи ма ҳаст, кадомиш ки акаи мара бурдагӣ ҳастанд, кадомиш ки акаи мара задагӣ ҳастанд, дар коронавирус кашидан бурдан ки коронавирус шид. Ҳамаё бисмилло марияташа ку аксоша, суратша, гудакоша, суратша дар дастам дорам. Бисмилло, бисмилло гуфта истодам. Гудакоша, суратша дар дасташ дорам, занша, гудакша, очаша, оташа, хича, ҳар яташа ку дорам. Уяташ аз Масчо аст, уяташ аз Хуҷанд аст. Ҳамаи ора ку дорам, суратошона, адресошонам дорам. Ӯ ҷавоб метам барои кори кардагишон. Ҳозир не, вақт чиқати, вақти соат чиқати. Ягон грамм ин чизо саросимагӣ надорад. Барои ҳамин шумо мардак бояд бошед, мардак. Набояд оилаи шумо да як кас биёя, хозяйничать куна, управлять куна. Қонун қонун аст, бале, лекин ин маънои ӯро надорад, ки бия оилаи шуморо, гуфтиам гапо, дилхош ай хонат фарзандта бигира, бирава. Мефаҳмед, амира? Ози дунё дига утари нест. Дунё договорной асос, контракт аст. Ҳама кадоми хизмат мефураш, мерава, мекуна, кадоми намефура, ҳеч ка ҳеч кара маҷбур намекуна. Фақат бояд 6 моҳа, яксола як мактабда курс бояд боша, ҳамин техникаҳо қатъӣ бигем, ки бачаҳо шинос шаванд, парондан, дигар чизо. Аюда бисёр ҷода ҷои тир бикшоянд, бимонанд, автомат қатъӣ кор кардан. Бачаҳо бираванд, записаться кунанд, пулакӣ мераванд, пулша метан. Инами Полшада ҳаст, инами тари ҷо записаться мекунӣ, удостоверение, карточкат мета, коғаз, суратат қатъӣ. Та ҳақ дорӣ, мисол, як ҳафтада як бор, ду бор бирай дар уҷа, бигем, пул битӣ, автомат, дилхоҳ автоматта мегирӣ, дилхоҳ оружияра мегирӣ. Ангари калонай дурунаш медрои, дар ҳама дурун чӣ қадар форад, нам қадар мепаронӣ. Яъне пулакиай, пулша меспорӣ, чанд қа тир бигирӣ, пулша меспорӣ, бигем, чӣ кор мекунӣ, истифода мебарӣ. Ва чаро мо имрӯз ин чиза надорем дар Тоҷикистон? Чӣ мо наметонем ҷавонора як шансҳо ҳуй кунем, ки ҷавоно бираванд, яроқ қатӣ кор кунанд, сари кор бигиранд, омӯхта шаванд, паронда набидонанд, тоза карда набидонанд? Чаро мо хеле надорем? Пулша битан, бираванд, ҳам давлат да фоида мешавад, ҳам ҷавонои ҳавасмандо мераванд, пулша метан, ҳам ёд мегиранд. Чӣ мо ин чизоро надорем дар Тоҷикистон? Барои ҳамо, ҳамватанои азизам, имрӯз воқеан ам бигем, як рӯзи сахте аст, ки бе ягон ҷанг, бе ягон ҷанҷол 2 миллион тоҷик асири урусай, заложники урус. Урус Украина қатъи намиқа ҷанг карда, ҳоли 2 миллион заложники украинӣ гирифтагӣ нест. Тоҷикистон қатъи ҷанг накарда, 2 миллион заложник гирифт тоҷика. Тоҷик ай Россия биромаданда ҳақ надорад. Марҳамат, Вася мега, давай обратно, нельзя тебе. Бо 2000 дига штрафат мекуна, қафо мегардона. Ина, марҳамат, Украина зидди Россия истода, 2 миллион асир, заложник надорад. Тоҷикистон рақс карда, хизмат карда, кӯчоша руфта, тамоми хизматча карда, бо 2 миллион дига заложник дод. Туф дар рӯи те, Эмомалӣ Раҳмон, ба худо қасам, туф дар рут, туф дар ту бар ин инсон, туф дар ҳукумати сохтагит, ки бе ягон чи 2 миллион тоҷика заложник битӣ, асир битӣ. 2 миллион тоҷик асир бошад. Туф дари ту, ба худо қасам, реально заложника и чиз асир аст. Вақти ту самостоятельно як ҷора ба як ҷо тарк карда наметонӣ, ин маънои ӯро дорад, ту асирӣ, ту ҳаққи биромадан надорӣ аз он минтақа, ту дар номинҷа мемонӣ, яъне ту асирӣ, заложники. Бигирен, бигирен консерта, анака бигирен консерта. Диден уруса хубишона, брати урусотона диден, чӣ хела русский брат мегуфтен ку, наш брат. Тоҷикистон доварден, шакаровш доден ку, қуртовш доден, гуфтен, ки бо баъзиётон биромадан, мо бояд нишон бутем, ки мо чӣ хеле одамои хубем, мо меҳмонпарастем, мо задагием. Лично ман ам хеле одат дорам, ман задагиам. Кадоми мара ҳурмат намекунам, ман задагишам, тамом, халос. Мерем по уровни инсонӣ, по уровни инсонӣ. Биромади ай уровни инсонӣ ку, пас ман мебурам. Тамом. Ина. Ина имрӯз. Ҳамаи ҳами 30 сола хубии тоҷик ба урус буд. 30 сола хубитон. 30 сол кардагӣ хубитон ина результаташ. Ҳами чанд қа хуб шидӣ ку, ҳамон қадар бигем ки вайтон мекуна. Гуфти ҳама Эмомалӣ ки вай мекуна, вай вай мекуна, ба вайтон мекуна. Халос. Медонем барои чи туи мо харда бор-бор мекунам? Барои ки хар бисёр хуба, ҳеҷ на мегаза, на ягон кор мекуна. Бисёр зуруш бия ку, я ҳангас мекуна. Сахт зуруш бия баъд я ҳангас мекуна. Зурм омад мега. Ҳами мо тоҷикон ҳами стили хара дорем дар зиндагӣ. Сахт зурмон бия ку, гуфти ҳамон гапо як як чӣ карда мемонем да? Шукрона мекунем да. Хар ҳама ма ҳангас шукрона мекунам. Шукрона, шукрона ки ман соҳиб дорам, шукрона. Гуфта ҳамон хазайниш да як ноид карда мемонам. Мо ақаллан чи не, харам ҳангас намекунем, сравнивать кунем. Хара зур бия ақаллан ҳангас мекунад. Мо ақаллан ҳангасам намекунем. Фарзанда мекиша, шукрона мегем. Фарзанда мехаба мебара, шукрона. Фарзанда асир гирифта. Эй, шумо нахрин фарзанд кардистед. Савол ба шумо, ҳамо инсоное ки фарзанд ба дунё овардистед. Шумо инсони, инсони, яъне отагӣ доред? Чувствои отагӣ доред? Нахрин шумо фарзанд кардистед дар инҷа? Чӣ ба фарзанд ба дунё овардистед? Вақти ҳимояш карда натонед, чӣ ба овардистед ин фарзанда ба дунё? Савол шумода. Заиф тарбия кардан, заиф калон кардан, мардума заиф кардан, бечора кардан, мардума дадаҳанои на миллову эшону наму инсоно ку бовар ки мех чикидан дар кор аст. Ба инами заиф кардани миллат. Ба худо 99% намо айб доран заиф карданда. Шукрона ки Худованд тари кардааст, дар гишнагӣ тоқат ки, шукрона ки ана намозта бихон, Худо метадоли, Худо метадоли, ана она шо бара ҳамаша унамо кардан. Ҳама айби унамо аст. Ба худо қасам. Ба худое ки халқ кардааст, заиф кард миллата, инами миллову эшон кард. Дасти намиё ҳастанд. Ғурур дода натонистанд миллата, нанг дода натонистанд, номус дода натонистанд, правильно гуфта натонистанд ки эй инсон, мумкин нест на чиз. Бихе, ту бояд ҷон битӣ барои на чиз. Бизанӣ, гишна монди, ноид нака, и гишна бала романтика, эй, гадоира романтика карданда, филми киносериали Санта Барбара карданд, гадоира, камбағалира реклама карданд, романтика карданд. Худованд тура месанҷа барои он ки ягон гузаштагонат шафоат кунӣ. Баъд бисёр одами хуб будагӣ аст. Бобот, бобо калонат, аммат, холат, ягонтиш бисёр одами хуб будагӣ аст. Я мана похрина ки хубай ки гандай. Самое главное, ман чӣ хеле зиндагӣ дорам. Мефаҳмӣ намера? Ба худо ку заиф кард миллата, заиф кард, миллову эшон кард. Миллову эшон заиф карди миллата. Занак кард партофи миллата, миллову эшон кард. Медонед, вақте инсон гуноҳи худш агар иқрор шида натона, ӯ ислоҳ карда наметона. Любой гуноҳ да агар ки ту ягон инсони дигар агар гунаҳгор бидонӣ, пас ту худат худта ислоҳ намекунӣ. И ошибка. Яъне ки мо тамоми зиндагӣ монда Худоро гунаҳгор кардем да, значит Худо надодестай, айби Худо аст, Худо моро санҷидестай, Худо мо испитани дора, ҳамаш короче ништяк мешавад, экзамен намеспорем, айб айби Худо аст, намиҷа Худо кадестай, нами Худо, нами кор кори Худо аст. Яъне ки мо вечно короче ку бегуноҳ будем да, бегуноҳ будем. Ҳамқа бегуноҳ будем, бечора будем ва мо ждат дорем биҳишта. Биҳишт мерем, биҳишт да соз мешава Худо хоҳад. Ҷамъаш соза чикор мекунӣ дунё дарӯзай? Яъне ки инам хеле фанду фреб, фанду фреб ва мо уже хатогиҳои худомона бори Худованд кардем ва мо худомона чиста эҳсос кардем да. Мо ошибкаи худмона надидем. Агар мо медидем ошибкамона, ислоҳ мекардем. Медонед? Мо худомона гунаҳгор эҳсос мекардем дар ҳамон пастии худомон. Мо худомона ислоҳ мекардем. Мо мегӯям ку то он вақте ки агар ту хатогии хита набинӣ ва ту ӯро ислоҳ намекунӣ, бибин ҳаминҷо як чиқрира набинӣ, агар мерай меғалтӣ дар ҳамон чиқрӣ, не ки бибинӣ чиқрира, яке тарафш қати мегузарӣ. Ва мо задем дар чиқриву бо дигарро файрод кардем, гуфтем раҳи ростай, биё омадан биги ништия каяма, биё инам та биё. Ҳамамон задан гирифтем дар ҳамон чиқрӣ. Як рӯзам як бародарам гуфт ки ҳамин кур як бор чиқрида мезана, ду бор чиқрида мезана, и мо ҳамин ҳар вақт чиқрида задан мегирем. Ман гуфтам бародарам иштибоҳ накун, мо дар чиқрӣ таваллуд шидестем, мо бояд ай чиқрӣ як бор биброем, ку бибинем чӣ гап аст у тарафода. Мо дар ҳамин дурун таваллуд шидестем дар чиқрӣ. Мо чиқрида назада истодем, мо дар дурин чиқрӣ таваллуд шида истодем. Ва имрӯзам ман боз мегӯм ки мо дар чиқрӣ таваллуд шида истодем. Фаҳмидем? Барои ҳамо хоҳен дӯстои азизам ояндатон шуморо ҳурмат кунанд, хоҳен шумо обрӯ дошта бошед, хоҳен шумо эътироф дошта бошед, хоҳен шумо эҳтиром дошта бошед, як тароҳ доред. Ва имрӯз серавно мурдестен, серавно заложник шидестен. Як бори дига ку мехезен. Ҳамон отаҳое ки дар Тоҷикистон ҳастед, агар шумо намехезен, туф дар рӯтон, ба худо қасам, туф дар рӯтон. Ҳамун ҳарбӣ, ҳамун солдат, ҳамун додар имрӯз дар дастат яроқ истодагӣ аст, агар ту намехезӣ, иваз намекунӣ, туф дар рӯи ту, туф дар военный билетат, туф дар погонот. Барои чӣ? Барои он ки миллат асир шида истодааст, миллат худаш худша дар асорат бурда истодааст ва шумо боша худотон саҳм гузошта истодем дар ин кор. Хотири гапи як қил, як тракторист ба моро идеологу пешвову асосгузору сулҳу ваҳдат шидагӣ аст. Медонед амира? Ва рих зада як тракторист 10 миллион инсон рих зада шиштагӣ аст ки ҳечи надора, рафта бихезениш ку, инами рӯзинами як бихезене, ба худо агар як соат дар инқилоб нашава, дар ма туф кунед. Вес Тоҷикистон кулоб кулоба бихез, Душанбе Душанбе, Сухт Сухт, Бадахшон Бадахшон, Қирған Қирған, районҳо, вилоятҳо, ноҳияҳо, ҳаматонам та майдон биброен ку, зану мард, инами рӯзози биброен, ҳозир биброен. Як соат агар инқилоб нашава, чизе мегем бигем. Муҳим нест Душанбе рафтан, муҳим нест ягон чо. Ҳамин ҷотонда бихезен, бирен ҳукуматҳоро бизанен, раис пайсотона бибанден, ҳамун начальникҳоро бибанден, солдат, милисия, дигар чизо аст, бигем ки шумо бародарои моен, шумо фарзандои моен. Очо биброем пеш сафи пешда, бугу ту бачаи ма хизмат кардести, биё иҷа бачам. Бигирен, эълон кунен, тамом ҳукумат тағйир, дига ҳукумат существовать намекунад. Тамом мурди ҳукумати Эмомалӣ Раҳмон. Душанбе Душанберо биқапен, Кулоб Кулоба, Хуҷанд Хуҷанда, Бадахшон Бадахшона, намедонам, районо районора бихезен, тамом. Чанд нафаранд? Бихе дар хонаш биқап, дар кунуш чӯб зад, даст почаша бибанд. Тамом. Бибин грехтани Эмомалира, бибин дингуз заданша. Не ки ҳамватанам, сарбозам, солдатам, амниятам, ба худо қасам шумо миллата ба нобудӣ бурдед. Ба худо қасам миллата ба нобудӣ бурдед. Обрӯи миллата резондед. Имрӯз набудани обрӯи тоҷик, набудани обрӯи там аст. Чӣ пагон дорӣ, чӣ ҷиб дорӣ дар Тоҷикистон, берун аз Тоҷикистон ту мусуркаи дар ақли инсонҳо, ту як мусри, ту як намешидани инсони, ту як парчугани, ту як бомжи, ту бомжи, ту халос ғуломи ту дар фикри дигар инсонҳо. Ту дар дуруни Тоҷикистон ман хона кардам, ман бужидам, ман дағдаға кардам. Ба худо қасам ку як паша айтида ба қадр ай дар дигар ҷо, пишак айтида ба қадр аст дар дигар ҷо, барое ки миллатат қадр надорад. Ту гушна бош, аммо миллатат қадр дошта бошад. Ту гушна бош, миллатат қадр дошта бошад. Не ки ту сер бошӣ, миллатат беқадр боша. Бародарам, ман туф дар рӯ шиками сери ту. Барои ҳамун дар охир боз ҳамун бисёр шеъри зебои бигем бобои Умар Хайёмам, бисёр бигем ки шеъраш маъқул шудагӣ аст. Ҷамъбаст мекунем ба ҳамун шеъри бобои Умар Хайём. Бобои Умар Хайём гуфт, ки ман зиндаям, дар ҳамон мурдатон туф. Баъди ман мурдум ку, дар ҳамон зиндаи беномуситон туф. Фаҳмидем? Ҳамин шеъри бобои Умар Хайём бисёр, бигем, таъсирнок аст, агар одаме ки ҳамон дурунша бифаҳмад, ки чӣ гуфт Умар Хайём. Барое ки кадоме ки беномус зиндагӣ мекунад, дар зиндагиш туф, ӯ беномус мурд ку, дар қавраш туф ура, барое ки ӯ беномус мурд, рафта ай дунё. Имрӯз мардуми мо айнан ҳамон аҳвол ҳастанд: беномус таваллуд шида, беномус калон шида, беномус пир шида, беномус мурда рафта истоданда. Фаҳмидед? Нест. Гудакҳоро ранги занак калон кардистем. Ҷавонора мебироянд, дар Тиктоку, дар дигар ҷо мешинанд. Нигоҳ карда местам, ҳамин зани фоҳиша аз ҳамун мардакҳо ягон фарқ надорад. Ишиша ма чайтара фалон мекунам, ма хоҳартара фалон мекунам, дагиҷо ма даданат фалон мекунам, эманатарим, эманатарим. Э, ту ба худо сари нами Ҳасани Ҳайдари ҳеҷ ка нести, ту ҳеҷ ка нести. Мардак хеле ҷиғ виғ, ҷиғ виғ, ҷиғ виғ карда намешина. Фаҳмидӣ? Рӯзи дроз мисли зан. Тай худо битарс, ай худо наметарси, тари нест. Мард бояд хислати мардӣ дошта бошад. Ӯ хислату рафтори шумо аз зан аст, ба худо қасам. Бо зани хеле сода, хеле тоза не, зана қади рангку барои як клиент ба дигараш мӯйсаркашак мекунад, уна мӯе. Шумо рафторотон рафторои намуварин аст. Фаҳмидед? Так что бояд мо инқилоб кунем, бояд мо ғурури мардиро дар дили ҷавоно, бояд тухми ғурури мардӣ бикорем. Иёро бояд тарбия кунем, иёро бояд аёчҳошон ҷидо кунем, ё маменьки сынок нашаванд. Бояд алоҳида ино хел ҷо ташкил кунем. Гудакам чи бояд мактабо да дигар хонашон нараванд, бояд бираванд, бихонанд, образование бигиранд, намуҷада бестанд. Ҳафтаиш да як бор хонаш бояд биёяд, дигар вақт бояд дар намуҷа бошад, государство таъмин кунад. Дар намуҷа мардо ғурури мардӣ қати калон шаванд. Специально ҳам хел мактабҳо бояд ташкил шавад, ки бояд ҷавонон ҳамуҷа бираванд, бигем, ай ҳамуҷа прямой, мисли армия ворӣ бояд мактабҳо бошад: хӯрок, дарс, машқ, хӯрок, дарс, машқ, соҳаи бокс, соҳаи дигар, соҳаи дигар, соҳаи дигар дар мактабҳо бояд тақсим шавад. Мардака бояд мардак када калон кунид, занак не. Фаҳмидед? Барои ҳамо мегум ку, бобои Умар Хайём гуфт, ки ман зиндаям, дар мурдатон туф, баъде ки ман мурдум ку, дар тамоми зиндагитон туф. Саломат бош. Заложникои Путин ку ждать мекунем ку ҳукумати беномусии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ном пешвои беномусон ягон заявление мекунад Путин да ё намекунад, ё ки революция. Тайёр бошен, дигар хеле ждать накунен, ки ба худо қасам, уже чересчур и бад шид, рафт. Аюда бимбри набинӣ, арзон меғалта. Хай, мурд меган, набад меган, мурд, халос. Дари бест зиндагӣ кунӣ ку беномус, рӯз то рӯз ку, ба худо, беномус шида рафтан мегирӣ, рӯз то рӯз беномус мешавӣ. Зинда бош, ҳамватанам. Поделить, подписка ша ёду наброр, бирасон дар заложнико. Заложнико як тамошо кунем ку, маъқултон мешавад ку. Чӣ хел аст? Чӣ кор кунем, заложнико? Мо бояд баргардем, освободить кунем шуморам, аз заложникӣ освободить кунем, халос кунем аз заложникӣ. Чӣ кор кунем ин мардуми заложник? Мо гуфтем, ай Россия бирен Тоҷикистон. Мо гуфтем, инқилоб кунем Тоҷикистона. Мо гуфтем, ким кайшид? 6 сол, 7 сол, 8 сол, 9 сол, 10 сол шидестай. Мо гуфтем, гуфтем, ҳамватанам, бедор ша, гуфтем. Ва ина имрӯз Россиядам мурдести, уҷам мурдести, иҷам заложники, дига ҷудам заложники. Фаҳмидӣ? Фаҳмидӣ, яки беқадр буданта? Ва бидон, ки фарзанди ту бо аз инам беқадртар мешавад, аз инам фарзандат беқадртар мешавад. Всё равно мембрӣ. Ё мебаранд, дар ҷанги Украина мекишанад, ё дар Россия мезананд, мекишанад, ё Тоҷикистон да мераи, айгишнагира мембрӣ. Хулас, чор тарафат мурданай, ғуломияй, азобай, мурданай. Чор тарафат. Як раҳ дорӣ барои чор тарафта шикастан: як бор мембриву мехезӣ, инқилоб мекунӣ, тамом. Дигар афсонаи миллову эшонда гӯш накунед. Ҳамин гап зад ку, туф бигӯен дар рӯш, гумша бугӯ, шата хати бизад дар даҳанаш. Ҳамин шукрона, тақдир, санҷиш гуфт ку, бизанен шата хати, ба худо қасам, бизаненаш. Ин чизоро поляи мағзи сартон дур кунен. Итари чизо нест, ё дурӯғанд. Ма 100% гарантит метам, дурӯғай. Агар шукрона мебуд, агар тақдир мебуд, агар насиб мебуд, агар ки мешиштана, ҳеҷ вақт мусалмонӣ ин қадар дар дунё, ними дунёра мусалмонӣ намерафт. Ба ноиш мегум ку, нойталӣ мегум ку, ба нойталӣ ин миллаҳои ноитмилло, ноитмилло, фаҳмидед? Иёро пашол нахӯй кардан дар кор аст. Реально, ҳамин гап зад, туф кунен дар рӯш, ба худо, гап зад, туф кунен. Ӯ муллое ки аз ғурур гап намезана, ӯ муллое ки аз номус гап намезана, ӯ муллое ки шуморо намега: «Эй, ту бояд бимбриву ту бояд номуста нафурӯшӣ», ӯ муллое ки шумо дар нахел реально аз зиндагитон гап намезана ку, кофе мега шукрона. Ҳамин шукрона ки гуфт, туф ки дар рӯш, бугу бихед, бугу ё холалымнано тангырге сикайсен, мен ҷаннат олворгишти. Туф ки дар рӯш, реально туф ки, жилетиш нака. Зинда боша, ҳамватана, хонат обод боша. Ма ба худо қасам, агар ку ма бирам, ба худо, и миллози дар биҳишти Эмомалӣ зиндагӣ доранд. Оли ма бирам, и миллора аяк лаб экзамингирира бибин, аяк лаб ёр ҳам қадар экзаменшон мегирам, ки ана тамоми инами дигар чизое ки ҳезори зан, турсики зан, лифчики зан, и чизора ку дигар да забоношон намегиранд ин чизора. Мо аз ин ба баъд ғайрати дин бояд боомӯзем, номуси дин бояд боомӯзем, нанги дина бояд боомӯзем, на ин ки дига эзор, намедонам, турсики зан, лӯфчик, ҳайзи зан, намедонам, размери синои зан, размери почои зан. Зан ай берун биброя, ай хона биброя, чӣ мешава? Охи нахрин ту дар кори, ту беномус, нахрин дар кори. Зан, конечно, меброя. Имрӯз 2,5 миллион мардум дар Россия ҳастанд, аз ҳами қариб 1 миллионш зан аст. Ку номус кани, киҷо шид? Инами қадар дар бораи зан гап заден, киҷо шид? Рӯзи дуроз оилаҳо вайрон шидестанд дар Тоҷикистон, киҷо шид? Ҳами шид насиҳатотон, ҳами шид? Не, агар миллата шумо ғурур ёд медоден, миллата нанг номус ёд медоден, на оила вайрон мешид, на зан ғулом мешид, на зан мардикор мешид. Бигем ки на инаи мардако худшон хеле мардикору ғулом мешиданд, барое ки шумо ғурур ёд надоден. Ғурур, нанг, номус, виҷдон, имон, вагем, якдилӣ барои як инсон, як инсони дигар қатъи бояд бимбира, барои як инсон биброя, барои ҳамсоя, ҳаққи ҳамсоя, қишлоқ аблава мумкин нест. Фарзанди мусалмона, абача, мо мирғ шидему ё уқоб, ами чуҷои мирға медизда, чуҷои мора дизда рафтестанд. Абача, ҳаму вақти чуҷата бидиздан, як мурғам қутқут мекунад, қутқут қалам, бибро, гап за, даъво ку. Не, ё фақат Худованд дар Қуръон мефармояд, агар ки инсон дар санҷиши Худованд бояд боша, ӯ гишна мемонад, ташна мемонад, бечора мешавад. Ва иам чӣ кор мекунад? Ин мега, значит, гишнагии ма, ташнагии ма, Эмомалӣ гунаҳгор нест, Худо гунаҳгор аст, Худо маро санҷида истода будааст, мега. И дига зиндагии худша, и аҳвол довардагиро аз Эмомалӣ намебина, аз Худо дида истодааст. Эмомалӣ света фурӯхтеста, яй Худо дида истодааст, ки Худо да тақдири ямтари будааст. Мефаҳмӣ? Намера, дар хонаш ов нест, дар хонаш отопление нест. Бояд ин чизоро бикунӣ, бояд талаб кунӣ аз ҳукумат. И шумо дар мағзи сараш датаво туфтелаш кардагиен, ки и санҷиши Худо гуфта шидагиай. Ҳолиам ҳолира ақлш нагирифтааст, ки и Худованд ба отопление, ба свет, ба раҳ, ба ов намесанҷа ин чизора. Ира мехезӣ, талаб мекунӣ аз ҳукуматат ва месозӣ, месоза ҳукуматат. Яъне ё аз худо дида истодан, хиёл мекунанд, ки набудани свет санҷиши худованд айда ё. Вале дар беҳишт рӯшанӣ ай, мега, дигар свет намебарад дар беҳишт. Ё хиёл мекунанд, дар хонашон ов нест, фикр мекунанд, ки худо надодеста ёда. Намегӯянд, ки Эмомалӣ амара савдо зада, самолёт, кайф сафо када гаштеста. Дар хонаш отопление нест, кӯмир нест, ҳезм нест. Ин намега, ки шароита Эмомалӣ овардаги, аҳвол кардагӣ аст. Ё фурӯхта истода, миллиард миллиард кор кардистанд. Ин мега, ки айби худо аст, худо мара санҷиш дора, вале ма биҳишт мерам гуфта ба умедай. Ба худо қасам, ман мегум, ку бояд аз муллоҳо жёстко имтиҳон бигирӣ, жёстко имтиҳон бигирӣ. Ва аксар чизое аст, ки инсона заиф мекуна, психикара заиф мекуна, ин чизоро бояд як тараф бимонӣ, як тараф. Ҳамин марди баномуса занаш на ғулом мешава, на мардикор мешава, на ӯ марди баномус аз занаш ҷидо мешава. Мо ҳам ҷидо шидем воқеан дар як вақти нами беномусимон буд. Ира ма эътироф мекунам. Медонем барои чӣ? Барое ки мо ҳамин гапҳои миллода бовар мекардем. Ба худо қасам, бовар мекардем. Ҳар чизе аст, аз худованд мегуфтем. Ҳозир оилаҳо ҷидо шида истодаанд, проблема аст, экономический проблема, семейный проблема. Ҳозир ира мегӯянд, ки ин тақдир да будааст, мега, худованд ҳамира раво дидагӣ аст, мега. Значит, хай, тақдир да будааст, да, мега, хай, чӣ кор кунем, насиб ҳамин будааст, мега. Яъне ё аз худо дида истодаанд. Чӣ ба и тақдир, насиб пеш дар Тоҷикистон набуд? Як зана мегирифтанд, зиндагӣ мекарданд. Медонем барои чӣ? Барое ки мардҳо номус доштанд. Вақто бобомо номус доштанд. Урус кӯшиш мекард ёра беномус куна, лекин ё номус доштанд. Номус намозу рӯза нест, номуси дигар чиз аст. Намозу рӯзаро беномусам гирифтан мегира, не ки номуса ҳар як намозу рӯзадор гирифта наметавонад. Вот проблема дар куҷо аст, медонӣ, амира? Рӯза, намоз, садақа, ғайр садақа, хири, ин кора ҳамаша ку як одам беномус метавона анҷом бита, не ки ҳамаи ҳамин чиза доштагӣ беномус номуса ку гирифта наметавона. Номуси асоби чиз аст, дардат мекунада, дардат мекуна, аламат мекуна, виҷдонат ғам метаку, мегӯй, бизанам ку, калаша биканам, партом, мегӯйда. Ҳамин мегӯй, бигазм гӯштоша ку, бихӯрам, мегӯйда, фарқ надора ки аст, чи аст. Ҳамин хел бигем, инсона виҷдонаш ғам мета. Наира меган номус. Ӯ инсоне ки виҷдонаш ғам намета, беномус аст. Ҳамин мегӯянд ку, худи худованда мега, ки беномуса на рӯзаш қабул аст, на намозаш қабул аст, на хайри садақаш қабул аст. Барои чӣ? Барое ки ӯ номус надорад, ӯ ҳимояи номуси хича карда наметавонад, ӯ бефоида аст. Ҳамаи кори кардагиш, мефаҳме, намера, бефоида аст. Гарантит метам, ами тамоми нами эшоное ки нами имрӯз ҳастанд дар намуҷа, намсов, нам эшони ботикси, эшони намедонам, ба худо қасам, ягонташ на имон доранд, на. Ман гарантӣ метам, ин гапи ман нест, гуфти хичон, гапи худованд аст. Инсони беномус на намоз дора, на рӯза дора, на никоҳш ҳалол аст, на хонаш ҳалол аст, на нонаш ҳалол аст. Гуфти хичон аст, ин ягон ҷои чӣ надора, ира худованд гуфтагӣ аст. Номус чи аст? Номус вақте ки зани тоҷик мерава таи, бигем ки куни уруса мерова, зани тоҷик мерава, ғуломи рус мешава, инаи номус аст. Вақти тира ҳимоя карда натонистӣ, бисмилло кофирӣ, бисмилло эмон надорӣ, рӯзатам қабул нест, намозтам қабул нест, ҳичит қабул нестра, ҳичит қабул нест. Агар ин чиз қатъи қабул мешид, ҳамун қиссаҳо ки мегӯянд ку, хичон мегӯянд, қиссаҳои хичон, ки вақте румоли як зана як бедин мега ҷиқиданда, лашкара хезонд барои румолша ай сараш гирифтан. Яъне ки унау номус аст, унау номус аст. Барои як зан лашкара мекашӣ, мефаҳмӣ? Барое ки румола гирифта буд. Оли мо имрӯз ба дастомон бурда дар қичоқи хитоиам ховонда истодем. Бо ҳазрати эшономо никоҳам карда додестай хитоида, мега. Ӯ дар зиндагишу мусулмон намеша, ӯ мусулмониро намефаҳма. Ӯ хитоида похри намея, мега ки ман мусулмонам, мега. Ку мега, бугу калимара. Уна гуфт: эй, нами ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ, ашҳаду анна Муҳаммаду расулуллоҳ. Эй, мусулмон шид, ай мусулмон шид, тамом, тамом. Гуфт ку, калима гуфт, калимара гуфт, мусулмон шид, никош ку. Вақто бугӯем, хитоида хечон никоҳ карда додеста. Агар нико бибинед, забон қати любой гапа мегӯй, вақти наиҷат қабул накуна, фаҳмидӣ? Ози ман мерам, крест мекунам, намедонам, ози ман мерам, церковь медурам, неки вақте ки наиҷат ҳеҷ вақт қабул намекуна, ӯ чиза забон қати гуфтан мегирӣ, ҳар чиза вақти наиҷат қабул мекуна, фаҳмидӣ? Вақте ки наиҷат қабул накунаву забон қати ту хита булбул вори мусулмон бигирӣ, бефоида аст, бефоида аст, фаҳмидед? Унав лашкар кашид барои як румоли зан. Унавро мусулмонӣ мегӯянд, унавро имон мегӯянд, унавро номус мегӯянд. Номус худаш имон аст. Агар ҳамира надошта бошӣ, на қадар ришта бимонӣ, прическа кунӣ, риштаву кокул бибуфӣ, риштаву намедонам, бигириву аз дунёву қиёмат ба мара нақл кунӣ, бишиниву худат я нахрени инсон бошӣ ку, барои мара действительно нахренит, реально ман мегӯм. Дар дасти ман занан ё ку, ман ёро одам мекунам, гарини одами зуршон мекунам. Ҳамаи милло, худо хоҳа, ихтироъ мекунанд: телефон ихтироъ мекунанд, ана телевизор ихтироъ мекунанд, мошин ихтироъ мекунанд, техника, технология. Барои ин чизо илми, илме ки дар Қуръон Худованд гуфтаги аст: ман дунёро мукаммал офаридам, фаҳмидед? Ман муллоҳоро хеле намемонам, ки бишинанд дар масҷид рӯзи дароз, ба мара намедонам, тутикал, тутмоникал, панҷа паришони шакар, ҳайзи зан, намедонам, румоли зан, фалонии зан, итари чизо нест. Қуръона хондагӣ ё ана ки китоба мегирӣ, ҷураи ҷон мабошиву илме мехонӣ, ки чизе ихтироъ кунӣ. Чизе бояд ихтироъ кунӣ. То ихтироъ накунӣ, ту гап заданда дар масҷид, нақл кардан ба мара, ягон афсона гуфтанда ҳақ надорӣ. Ту бояд ту ихтироъ кунӣ. Ман ине хел жёстко мегирам. Ҳар сол инсоне ки дар масҷид амри маъруф мекунад, бояд як чизе ихтироъ кунад. Барои мара ҳайзи зан, ин чиза нагӯ. Саг сагас, медона ҳайзи зана, ҳоле ки инсону субиста вақти паридан, нопаридани хича сагам медона. Барои мара дар масҷид бояд бо ҷавоно илм, техника, технология, рушд, ракета, яроқ, чизе бояд ихтироъ кунем, ки бояд доли дунё ихтироъ кардагӣ набошад, бисозе намура. Ман аз муллои нера талаб мекунам. Кул бибинем, баъд муллора гирехтанша, ягон масҷид намеравад, мега: мо намедонем арабира, мо кам тарак шинавидагием, халос. Бешухӣ, ма бигем, не, хел сахтшон мегирам. Фақат ихтироъ, техника, технология, ихтироъ. Хонди ё давай, ихтироъра бигзар. Ма да эзор, ҳайз нақл накӣ, ихтироъ да бигзар. Ма да гишнагӣ нақл накӣ. Замони пайғамбар, замони саҳобо, дар номошон ҷоном, ҳамин хел замон буд. Надоштан илма, надоштан техникара, намефаҳмидан. Аввалин омадагӣ чизҳо буд. Қуръонам аввал омад, ӯам на танҳо ӯ қадар, бигем, ира истифода бурда тавонистанд. Ҳамин хел аст, бале. Ё ина мисол мегирем: Абуали ибни Сино дар медицина ҳамун замон бачени худаш навишт, ихтироъ кард, лекин на ҳама уҷа, бигем, ки духтур шидан рафтанд. Барои замони баъдӣ буд ва ҳамин Қуръонам барои замони баъдӣ буд, барои мани тувори ахмақ инсоно буд, на ин ки бигирем ира фақат. Вале як бисёр гапи зурам доранд, мегӯянд ки чи, Худованд мега, ки золима ба даст ман ки, баъд натонистӣ, ба забон ман ки, агар хайр натонистӣ, дилат қати бад бибинам ура. Ира Худованд, значит, сета вариант додагӣ аст: якташ я дуташ я сеташ. Барои ки аст и варианту? Барои ки? Чӣ хеле определять мекунем, ки се вариант барои ки аст? Як одаме ки човара шаш тавақ авқот мезана, барои ҳамун ман дилам бад дидеста, авқот хӯрдагиш дуруст мегира. Бибинед, ман, яъне ки сухани Парвардигор ман правильно мефаҳмам. Инсоне ки тавоноии ҷанг ҷанҷол дори, инсони қувва дори, мушзани мардаки бигем ки бихе биза ман ки гуфтагӣ аст. Гап за гуфтагӣ аст. Яъне ира барои зано гуфтагӣ аст. Заное ки ҳасте, шумо ки муш зада наметонед, гап за амира ақаллан. Бугӯ. Ва дилат қати бад бин. Кира гуфтагӣ аст ира? Инсоне ки маюб аст, касал аст, бемор аст, хеста наметавона, гап зада наметавона, бигем шароити вазмин дора, забон надора, гинг аст, бечора шал аст, мисола. Уро гуфтагӣ аст ки ҳадди ақал ту бадаш бибин, қабул накура. Қабул накура, бад бибин. Яъне ҳами парвардигорам ҳамира бо ҳамун қисмҳои бигем ҳамун инсонҳо гуфтагӣ. Нагуфтааст ки як одам оли дусе тазан дори, гуфти ҳам гапо дусе тавақ авқота мезани, мешвори, мақ намегӯй ва бигем ки атра бига ки ту ба дилат бад бин. Не, ӯ версияи ту нест. И дурӯғ аст. Ту худат хитафан карда истодӣ. Версияи ту хестан аст, майдон биромадан. Версияи ту майдон биромадан аст. Ӯ версияи бадбинӣ дар ту дахл надорад. Мефаҳмӣ намера? Ман, яъне гапи парвардигор ман нахел мефаҳмам. Яъне бадбин, чӣ ба ман бад бинам? Барои чӣ? Дар ҳолате ки ман дорам ку шароите ки бихезам, бигем ки дастам қати манаш кунам. Ман дорам шароит майдон бибурам. Ман дорам возможност ки бибурам дар майдон. Хел аст? Чӣ ба ман намебурам? Чӣ ба ман авқота мезанам? Ҳе, ман дилам қати ӯро бад мебинам, ман қабулш надорам дилам қати се тавақ авқот бихӯрам. И версияи ман нест. Ва и ба дил бадбинӣ гуфтана Худованд ба ман нагуфт. Хай вақти айпо мондам, вақти гуфти ҳам гапо бемор шидам, хай ҷогада бошам, балнисада бошам, хай дар ҳолат ман мегӯм дигар ман наметавонам ки майдон бибурам. Хай вақт ҳамун дигар ҷогадаем охи. Дилам қати бадаш мебинам, қабулш намекунам. Яъне ин версия, версияи инсони бемор аст. Инсони солим аст, инсони бемор аст. Ва мо доимо версияи инсони беморро ихтиёр мекунем ба худмон. Медонед? Мо дилам қати бад дидистам. Мо ӯро дилам қати бад мебинам. Дар Россия ҳам будем, мега ячш мега ки ман тухм намехӯрам. Мегӯм чӣ ба тухм намехӯрӣ? Мега тухм ҳаромай. Барои чӣ ҳаромай? Хай мега дар Худованд дар Қуръон гуфтагӣ аст ки ҳамин тухм ҳаром аст. Худованд дар Қуръон гуфтагӣ аст ки мисол ғуломи рус шидан иам ҳаром аст. Чӣ омадӣ ғуломи рус шидӣ дар инҷа? И чӣ мусулмонӣ аст туда? Чӣ шумо односторонний мусулмонӣ? Ҳамин чизе выгодно дар хитон аст, ҳамонро мегирен, у тарафша оправдать мекунед хитона ба забони Худованд. Биё, биё, пурра мусулмон ша ё пурра кофир ша, яташа ихтиёр кун. Ман инаиша намехӯрам. Ман унаша нам. Э, охир нашидӣ гуфте биги квартира таълиш ки ҷура. Квартира таълиш ки нашидӣ. Бо намехӯрамаш майли. Ман бихӯрам бо ҳаром мега ура. О тухмай. Ҳеч нест магазин да фурӯхтагӣ тухм. Ман мехӯрам мега ай Астана тами бародар тами ҳаром мехӯрда будай мега. Тами ҳаром мехӯрда будай мега. Ҳаваша як бор, ду бор, се бор. Охир нашидӣ биги ҷилҷайданта. Ҳеҷ ҷура гуфтам ҷо табиё. Э кори ти сковородкае ки ман тухм пухтагиам, ӯ деге ки ман тухм сковородка набуд, дег буд. Деге ки ман тухм мепазам, як рӯз омада тухм пухтеста будам. Э, ту дай дег тухм напаз, барои тухмпазӣ ягон чи биги биё чи ба? И тухм ҳаромай мега. Худо гуфтам ту девна, девна будай. Яъне ки ина хеле инсонҳо ҳастанд. Ҳамин ки мусулмон кишиди хушрӯ мусулмон ша, ё ки гуфти ҳамон гапо ки пока варианта нигоҳ карда гап зада, ҳамон шарт шароита. Дар Россия, значит, омадай. Тухм ба пулут харидай, меҳнат кардай, пулут хати харидай, тухм, тухмай мирғай. Хуб. Бихӯраш ҳеч чи намекуна. Ҳамон булучка меёра мехӯра, булучка мехара меёра мехӯра. Булучка дар таркибаш тухм дора. Ман мегӯм ки бародарам ҳамин булучка хамираш да тухм медоза намера. Хуб, Инами ноне ки хӯрда истодӣ, ноне ки мехарӣ ай магазин, ҳаму хлеб меёрӣ, ҳамудам тухм медозанд дар ҳаму, мисол, як қобчашда шояд ҳаму чанд кило шуда, чанд дона тухм дора, барое ки пух шавад, чӣ кина. Ҳамидам тухм медозанд, бародар. Ҳами чӣ чизе ки ҳами мехӯрӣ, на макарон хӯрдестӣ, макарон мехӯрада. Мегӯм, ман макароне ки хӯрдестӣ, ҳамида, бародар, мегӯм, тухм дохтагия хамирашда. Яъне ҳами ҳама ҳами чизо ба тухм шидагӣ аст. Оз ту ҳамира хӯрдестӣ, мегам, ман надидам ира тухм дохтагиша, барое ки чизера набини, равои хӯрда меки. Хай, гуфти, ина ман чишмома мепӯшам, надидам, тухма мепазам, мехӯрамаш. Тамом. Баъди пухтан чишмома ҳуй мекунам, мегӯм, ман надидам ира чӣ хеле пухтамаш. Хулос, ҳам хеле бад. Барои ҳамин, дӯстои азизам, эшоно агар сахтон гуфта бошем, хафа нашед, леки реал аст, гапи хитон аст. Шумо доим моро ҳам патикат мекунед, ин кора намекунед, ин кора намекунед. Мо ҳам шуморо камкам бояд патикат кунем, ки шумо чӣ ба намекунед. Дигар саломат бошен, ҳамватанои азизам, ана заложникҳои азиз. Ва тоҷик дар дунё заложник аст, тоҷик дар ватанаш заложник аст, тоҷик дар ғарибӣ заложник аст, тоҷик заложники шиками худаш аст, тоҷик асири шикам аст. Мефаҳмед, намира? Тоҷик асири беномусӣ дар ғалтидагӣ аст. Мардуми Тоҷикистон, Тоҷикистон, мардуми Тоҷикистон аз пушти шикам ғулом шидан, аз пушти шикам, намедонам, аз пушти нафсу шикам асир шидан. Имрӯз бояд мо аз ин асирӣ, аз ин ғуломӣ бояд биброем. Ман медонам, ки шумо нодуруст тарбия ёфтед, шуморо заиф карданд, мағзи сартона заиф карданд. Бояд мо аз ин ҳолат, аз ин шароит бояд мо биброем ва танҳо ва танҳо падарҳое ки дар Тоҷикистон ҳастен, агар хоҳем, ки фарзандтон аз ғуломӣ, аз асирӣ халос кунед, пас бихезен инқилоби, яъне тағйир додани ватана, ё ин ки талаб кунен, ки Эмомалӣ Раҳмон фарзанди шуморо аз асорат бибурорад. Ва бибуроед, талаб кунед ин чиза. Очаҳо, отаҳо, қурбони чашмотон шавад. Ҳар як ота, ҳар як оча барои моро ҳамчун ото, очаи худмон арзиш дорем, арзиш дорем. Аммо имрӯз фарзандҳои шумо асир ҳастанд. Фарзандотон ғулом шид, хомӯш шидем. Фарзандотон имрӯз асир шид, имрӯзам хомӯшед. Ва фардо фарзандотонро мекушад, бо аз шумо пул талаб мекунанд барои мурдаша ба шумо битан. Бозам шумо розӣ мешавед, ки пул битена, мурдаи фарзандтона бигиред. Мефаҳмед, намира? Баъд аз ӯ ман мегӯям, ки ҳамватанам, мурғ аз мо дида, яъне бараҳмтар аст ё баақлтар аст, бугум, шумо хафа мешавед. Сабаб, агар мурға тухмша бигири, ягон пишак мишак бидизда бирава, ва мурғ садо мекунад, қут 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 гуфта, садои баланд баланд карда, ҳамун тухмша мекова. Ва имрӯз шумо барои фарзандтон ҳадди ақал мисли як мурғ ғайрат намекунед, як садотона бибироред, ки имрӯз фарзандтон асир аст. Дигар ман гап ма гуфтам, агар баланд гуфта будам, сахт гуфта будам, баъзе гапҳои хато гуфтам, баъзе ягон гапи безеб аз даҳанам биромада рафта боша, эҳсосотӣ шидам ё ки намедонам, барои мо ҳаматон узр. Аз ин дунё то қиёмат узр мехоҳам аз шуморо, на ин ки ҳозир, балки аз ҳамиҷа то қиёмат ба шумо узр мехоҳам, ки хафатон карда бошам. Агар зинда саломат бош.